Ассалому алайкум дӯстон, паплини бори нав омадаги Туркия либоси 280 сомонаи доставка ба ҳама ҷо ройгона. душанбе беруна беҳтарин материалае. Паплин турки тозаи оптимум дорен. Касоне ки бисёр мегиранд барои магазин, барои савдо, барои ягон тӯи маърака оптимум дорен. Беҳтарин материале. Ин 12 ранг дорад. Дасти чап ҳисоб кунем, дар ҷа 6 ранга. Як дасти каси вибр мекунем, рақам хат ҳисоб кунем. Як тони кабута 6 ранга. Бо 6 ранги дигар шуда дар қисми дигари видео мебинем. ҷо набуда ба ҳамин хотир дар қисми дигари мебинем. ҳамааш тамошо кунед. дӯстон лайк дастгириф фаромӯш накунед. подписатсия кардан, лайка пешакӣ раванд ҳаматонда. каси заказ кардан ватсап да нависен. ёки описание таги видео ҳамааш пурра менависам. номерои телефон, бараш ҳамааш пурра менависам. каси заказ кардан личка да нависа, ёки ватсап да нависа, ёки занг занед. беҳтарин материал касоне ки медонад паплин туркӣ беҳтарин сифата. тамошо кунем. бози дар видео дигари қисми димша мепартовам. ин қисми як шаид давом шуда қисми дигар мепартовам. пешакӣ раҳмат.